Соат бо вақти Прага расо 15 ва ин барномаи таҳливу хабарии Ахбори Озодӣ аст. Салом, бинандагони меҳрубон. Дар чанд дақиқаи дигар атрофи ин мавзӯъҳо суҳбат хоҳем кард. Боздошти муттаҳам ба ҷиноят ва баррасии аҳволи муҳоҷирон. Вазири корҳои дохилии Тоҷикистон бо ду ҳадаф ба Москав рафтааст. Дар интизори кӯмак сокинони ҷамоате дар шаҳри Ваҳдат мегӯянд, агар ба зудӣ барояшон кӯмакҳои аввалия расонида нашавад, аҳволашон бадтар хоҳад шуд. Не, ҳеч нашида, вале мо ягон чи кӯмак надем. Халқ омадаем, ҷа ёрдам кардесиян, тамом, ягон чи кӯмак нарасонда ягон ҷо. Ва дар Покистон хонаҳои арзону тобовар ба фалокат месозанд. Ин кулбаҳо зери об намемонданд. Бо гузашти 2 рӯз аз сарзадани офати табиӣ, сокинон мегӯянд, аз кӯмакҳои аввалия бархурдор нашуданд. Ба қавли бошандагони ҷамоати чӯянгарони шаҳри Ваҳдат, онҳо аз зумраи нафароне ҳастанд, ки ин шабу рӯз ба кӯмак бештар ниёз доранд. Селу обхезиҳои 2 рӯзи пеш дар баробари шаҳри Ваҳдат ба мардум ва роҳу пулҳо дар ноҳияи Рӯдакӣ, Душанбе, Ҳисор, ноҳияҳои Варзоб, Деваштиҷ, Рашт, Сангвор ва Тоҷикобод низ зарар расондааст. Шумораи қурбониёни ин ҳодиса ба 17 нафар расид ва эҳтимол аст, омор тағйир ёбад. Алишер Зарифӣ ва Амир Исоев гузориш медиҳанд. Ҳамин сел полный ҳам километрша мебара, айдайро усул фаҳмидӣ. Ана акун якта сел калет кард, ин ҳамун хел бош дестай хона, он хел хона шиза, боз сел хел мекунад. Маҳаллаи ҷавонии ҷамоати чӯянгарони шаҳри Ваҳдат. Ин сокинон мунтазири кӯмакҳои аввалияи мақомот ҳастанд. Худашон маҷбур шуданд, ба таври ҳашар обу лойро аз ҳавлиҳояшон берун бароранд. Не, ҳеч нашида, вале мо ягон чи кӯмак надем. Халқ омадаем, ҷа ёрдам кардесиян, тамом, ягон чи кӯмак нарасонда ягон ҷо. Сел мошини ин хонаводаро мебарад, қисме аз манзилашро вайрон намуда, захираи озуқаашро ҳам нобуд месозад. Ба ёрдам камбағал, ба ёрдам намекунанд, ёрдам кунанд охи. Барои бунёди ин манзил ин зан 12 сол дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар Русия кор кардааст. Очара надидам, очам мурд, отам мурд, мурда наёмадам, ки як хона кунам, хонаи очам сирм накунам. Ина ба ҳамин аҳвол шидем. Масъулон мегӯянд, ба сокинон кӯмакҳое кардаанд ва барои пурра муайян намудани ҳаҷми зарар ва масоҳати он корҳои барӯйхатгирӣ ҷараён дорад. Гурӯҳҳои корӣ 10 гурӯҳ ташкил карда шуда, тавассути хона ба хона вобаста ба шароити зисти мардуми зарардида кӯмаки молиявӣ, яъне хӯрока ва маводи зарурии гигиенӣ расонида шуда истодааст. Аммо сокинони маҳалла чунин иддаоро рад намуда, аз он нигаронанд, ки то ҳол ба ҷуз дастрас намудани оби нӯшокӣ дигар аз ҳеҷ кӯмаке бархурдор нашудаанд. Сокинони ин маҳалла мегӯянд, агар дар зудтарин фурсат ба онҳо кӯмаки фаврӣ расонида нашавад, аҳволашон бадтар хоҳад шуд. Ҳарчанд баъзе намояндагони мақомот мегӯянд, ки ба сокинон кӯмак расонидаанд, вале аз чанд манзиле ки дидан кардем ва бо сокиноне ки суҳбат кардем, чунин иддаоро рад карданд. Алишер Зарифӣ, Амир Исоев, Радиои Озодӣ, ҷамоати чӯянгарони шаҳри Ваҳдат. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Вазири корҳои дохилии Тоҷикистон барои баррасии аҳволи муҳоҷирон ва боздошти Дилшод Саидмуродов, гумонбар дар рабудани муовини раиси Орионбонк, ба Русия рафтааст. Дафтари матбуоти вазорат имрӯз гуфт, Рамазон Раҳимзода бо ҳамтои русаш Владимир Колоколтсев вохӯрда, вазъи муҳоҷирон, мушкилот, ҳифзи ҳуқуқи онҳо ва масъалаи дастгир намудани Дилшод Саидмуродовро баррасӣ хоҳад кард. Мақомот мегӯянд, Дилшод Саидмуродов баъди рабудану куштани Шӯҳрат Исматуллоев ба Русия фирор кардааст. Рамазон Раҳимзода дар ҳоле мехоҳад вазъи муҳоҷирону риояти ҳуқуқи онҳо дар Русияро баррасӣ кунад, ки садҳо нафари онҳо дар амалиёти ниҳодҳои интизомӣ таҳқир, латтукӯб ва боздошт мешаванд. Аз ҷумла пулиси Русия рӯзи 28 август 50 муҳоҷири тоҷикро дар ноҳияи Бутоваи ҷанубии Москав боздошт кардааст. Мақомот шарҳ надоданд, вале қаблан эълон карда буданд, ки қонунӣ будани санадҳо ва иқомати муҳоҷиронро тафтиш мекунанд. Як таҳқиқи Радиои Озодӣ нишон дод, ки на танҳо ширкатҳои наздик ба Бексабур, раиси хадамоти алоқа дар Кӯлоб, ҳаққи истифода аз барқу андозро намесупорад, балки ширкатҳои наздикони Бахтиёр Назарзода, раиси шаҳр, низ айни корро мекунад. Хабарнигорони Радиои Озодӣ маълум карданд, ки шаҳрдори Кӯлоб аз мансаб ба фоидаи ширкати худ истифода мебарад. Ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ ин мавзӯъро таҳқиқ кардааст ва ҳоло дар бари ман дар студия аст. Мумин, чӣ сабаб шуд, ки шумо фаъолиятҳои шаҳрдори Кӯлобро таҳқиқ кунед? Салом Шаҳло, салом бинандагони азиз. Вақте соли гузашта мо гузориш додем, ки ширкатҳои наздик ба Бек Сабур, раиси хадамоти алоқа дар Кӯлоб, пули барқу андозро намесупоранд, чанд нафар ба мо навишт, ки айни корро Бахтиёр Назарзода, шаҳрдори Кӯлоб, низ анҷом медиҳад. Ба мо аз бахши андози Кӯлоб ва идораи барқ далелҳо равон карданд, ки шаҳрдор на танҳо аз Бек Сабур ва дигар қарздорон додани пули андозу барқро талаб намекунад, балки худашу наздиконаш низ ҳаққи барқро намепардозанд. Ду корманди идораи барқ ва як корманди идораи андоз ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки шаҳрдор ба онҳо фишор меорад, ки пули барқу андозро аз бархе корхонаҳо талаб накунанд. Мумин, масалан, кадом корхонаҳо молиёт ва ё ҳаққи истифодаи барқро намесупориданд ва оё иртиботе ба раиси шаҳр доранд? Бале Шаҳло, таҳқиқ нишон дод, ки бархе аз корхонаҳое, ки пули андозу барқро надодаанд, мустақим ё ғайримустақим ба раиси Кӯлоб тааллуқ доранд ё зери раҳбарии ӯ амал мекунанд. Худаш гуфт, ин корхонаҳо ба наздикони ӯ тааллуқ доранд. Корхона ЖДМ фаъол аст, кор мекунад, ҳозир самти корша иваз кардааст. Ҳозир шартнома бастагӣ ба як ширкати аз вилояти Суғд корро аллакай оғоз кардагианд. Ӯ ба ма тааллуқ надорад, ӯ ба хеш тавори ма тааллуқ дорад. Ин аллакай сеюм бора шумо ҳамин савола метиҳед. Қарзош пардохт шудааст, марҳила ба марҳила тартиби ҷорӣ кардагианд, дар мувофиқа бо Кумитаи андози назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон пардохт шудааст. Корхонаҳои Кӯлоб беш аз 4 миллион сомонӣ аз истифодаи барқ ва беш аз 14 миллион сомонӣ аз андоз қарздор буданд. Кормандони андозу барқ гуфтанд, ки раиси шаҳр бештар ба ширкати Далер таваҷҷӯҳ дорад. Ин ширкат дар маркази Кӯлоб меҳмонхонаи чорошиёна ва чанд корхонаҳои хурд дар гӯшаву канори шаҳр дорад. Ширкат дар чанд моҳи ахир беш аз 23 ҳазор сомонӣ пули барқро насупурдааст ва 20 ҳазор сомонӣ молиёти носупурда доштааст. Дар санадҳо масъули пардохти пули барқ Бахтиёр Назаров ном бурда шудааст. Таҳқиқи мо нишон дод, ки ин ширкат дар гузашта ба худи ӯ ва баъдан ба номи писараш ва ҳоло ба номи наздиконаш сабти ном шудааст. Мумин, боз кадом ҳолатҳои сӯистифода аз мақоми шаҳрдорро дар ин таҳқиқ пайдо кардед? Мо маълум кардем, ки ширкати зери назари Бахтиёр Назарзода соли 2013 ҳангоми сафари президент ба Кӯлоб корхонаи бастубанди меваи хушкро боз кард, ки танҳо як рӯз ва он ҳам замони сафари президент кор кардааст. Ҳарчанд дар хабар гуфта мешуд, ки ин корхона дар як сол 3000 тонна меваи хушк мекунад ва 35 нафар коргар дорад. Моҳи июни имсол он ҷоро мо дидем, ки мисли харобазор буд ва дохилаш гову мол мечариданд. Хулоса, таҳқиқот фарогир аст ва ба зудӣ дар вебсайти озодӣ.org нашр мешавад. Ташаккур. Ташаккур. Ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ буд, дар бораи як таҳқиқи Радиои Озодӣ доир ба фаъолиятҳои раиси шаҳри Кӯлоб суҳбат мекард ва ҳамин тавр ҳам ки гуфт, ба зудӣ метавонед дар вебсайти мо онро бихонед. Хуб, суҳбатҳои раҳбарони минтақаҳои марзӣ ва мақомоти қудративу аъзои комиссияи байнидавлатӣ дар нишастҳои хабарӣ камрангтар шудааст. Рӯзноманигорон ва доираҳои коршиносӣ дар масоили сарҳадӣ мегӯянд, ҳарчанд дар нишастҳои хабарӣ дар бораи вазъи марзу кори аломатгузорӣ зиёд буд, вале ҷавобҳои мушаххас ва ҳарфи нав гуфта намешуд. Сабаб чист? Эҳтиёткорӣ ва ё аз масъулият фирор кардан? Дар ин бора Фарзон Муҳаммадӣ гузориш омода кардааст. Тақрибан нисфи аз шаҳру навоҳии вилояти Суғд бо ҷумҳурии Қирғизистон марзи муштарак доранд ва дар 2 соли ахир шоҳиди ҷанҷолҳо гардиданд. Пас аз муноқишаи хунини сентябри соли гузашта, кори комиссияи таъину аломатгузории марзӣ шадидтар гардид ва раҳбарони шаҳру навоҳии марзӣ ҳам дар он ширкат меварзанд. Аммо дар нишастҳои хабарӣ аз натиҷаи гуфтушунидҳо ҷузъиёт намедиҳанд. Албатта, ин масъала ҳалли худашро меёбад. Ягон километр хати сарҳад кашида шуд ё не? Дар ҳудуди Исфара. Дар ҳудуди Исфара шумо кадом муддат мегӯед? Баҳоваддин Баҳодурзода дар нишасти хабарии қаблӣ гуфта буд, ки дар ноҳияи Деваштиш беш аз 100 километр сарҳад бо кишвари ҳамсоя мувофиқа карда шуд. Вале раиси ноҳияи Деваштиш мегӯяд, бо Қирғизистон 64 километр марз дорад ва минтақаҳои баҳсӣ надоранд. Проблеми ҷиддӣ дар ноҳияи мо нест инсон. Дигар раисони ноҳияҳои марзӣ мегӯянд, дар бораи таъину аломатгузории марз ҳеҷ иттилоъ надоранд. Дар сатҳи ҷумҳурӣ рафтоз худтон медонед, бая ҳолматгузорӣ ҳоли пурра нуқтамонигошон не, ба мо ҳеҷ чӣ гуфта наметавонем. Муносибатҳо байни вилояти Суғд, байни вилояти Баткен муносибатҳои бисёр хуби корӣ. Рӯзноманигорон ва коршиносони масоили марзӣ мегӯянд, раҳбарони минтақаҳои марзӣ ҳамчун намояндаи президент салоҳият ва масъулият доранд, ки дар ин масъала шарҳ диҳанд, вале зоҳиран эҳтиёткорӣ мекунанд. Масъалаи марз ин масъалаи хеле нозук аст. Албатта, аз сухани ноҷо метавонанд муноқишаҳо сар зананд. Шояд бо он хотир, ки ҳар гуна воқеаи номақбуле рух надиҳад, шояд аз ҳамин сабаб бисёр мансабдорон худдорӣ кунанд аз додани шарҳи вазъият дар марз. Тоҷикистон бо Қирғизистон 970-980 километр хатти марз дорад, ки аз он 664 километраш муайян шудааст. Номуайян мондани сарҳад ҳар чанд вақт сабаби задухӯрди мусаллаҳона мешавад. Бахусус дар 2 соли гузашта шоҳиди муноқишаи хунин ва пурқурбонӣ шуданд. Даъво сари дастрасӣ ба замину чарогоҳҳо, манбаъҳои обу дигар манобеъ боиси сар задани ихтилофҳо миёни сокинони наздимарзӣ ва ҷалби низомиён аз ҳарду тараф шуд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, аз минтақаҳои марзии вилояти Суғд. Барномаро идома медиҳем. Дар пайи офатҳои табиӣ соли гузашта дар Покистон, ки мардуми зиёдеро аз манзил маҳрум карданд, як меъмор барои мардуми офатзада ҳазорҳо кулбаи камхарҷи тобовар ба офатҳои табииро тақдим кард. Искандари Хоҷамирзода мавзӯъро идома медиҳад. Ин хонаҳо дар вилояти ҷанубии Синди Покистон хеле содда ба назар мерасанд, вале дар амал ин кулбаҳо бо истифода аз дастовардҳои илмӣ сохта шуда ба офатҳои табиӣ тобовар ҳастанд. Шакли анъанавии кулба тағйир наёфтааст, вале он зери об нахоҳад монд. Барномаи бунёди кулбаҳои инноватсионии тобовар ба офатҳо баъди борону обхезиҳои соли гузашта, ки боиси фавти беш аз 100 ҳазор нафар ва тахриби беш аз 1 миллион манзил шуда буд, оғоз ёфтааст. Он чизе ки мардум қаблан ихтироъ кардааст, мантиқи худро дорад. Ман кӯшиш кардам, ки бо истифода аз таҷрибаи онҳо кулбаҳои тобовар тарҳрезӣ намуда, фазои муносибе барои зист фароҳам орам. Ташаббуси Лорӣ замоне матраҳ шудааст, ки меъморону созмонҳои ғайридавлатӣ бо назардошти фоҷиаҳои пуштисаршуда ва офатҳои табиии сершумори солҳои ахир талош доранд маҳаллаҳои харобшударо обод кунанд. Обхезии соли гузашта кулбаи гилии хонум Чампабойро вайрон кард. Ин хонуми 60-сола бо аҳли оилааш ба паноҳгоҳе интиқол ёфт. Аммо баъди муддате созмони ғайридавлатии Heritage Foundation of Pakistan ба ӯ кулбаи навсохти тобовар ба офат тақдим кард. Хеле хушҳолам. Ин хонаи хуб аст. Наметарсам, ки зери борону тӯфон фурӯ мерезад. Манзили тобовар аст. Аз он хеле хушам меояд. Ҳангоми борон хонаҳои анъанавии гилӣ об кашида фурӯ мерезанд. Сохтмони биноҳои хиштӣ барои мардуми камбағал гарон аст. Кулбаҳои Лорӣ дар фундамент ва ё зербинои омода бо истифода аз чорчӯбҳои бамбукӣ ва масолеҳи обногузар бунёд мешаванд. Сохтмони он як ҳафтаро дар бар мегирад. Барои бунёди кулбаи гилии анъанавӣ 3 ҳафта ва барои бунёди манзили хишту сементӣ то 2 моҳ зарур аст. Харҷи бунёди як кулбаи лорӣ муодили 87 доллари Амрико аст. Ин хонаҳо барои мардуми камбағал сохта шудаанд. Нарх бояд поин бошад. Коршиноси соҳаи меъморӣ Нуъмон Аҳмад мегӯяд, ин хонаҳо барои шаҳрҳо қобили қабул нестанд. Ин танҳо паноҳгоҳ аст. Дар шакли кунунӣ тағйири он ва ё ҳамроҳ кардани табақаи иловагӣ имкон надорад. Аммо сокинони деҳаи Поно, ки соли 2022 қабл аз офатҳои табиӣ ба кулбаҳои лорӣ кӯч баста буданд, мегӯянд, офат ба онҳо таъсире надошт. То кунун Лорӣ ва созмонаш дар саросари Покистон 55 ҳазор кулбаи тобовар ба офат бунёд кардааст ва нақша дорад, ки дар оянда ин рақамро ба 350 ҳазор баробар кунад. Барномаи мо поён ёфт. Худо нигаҳдор.